паҳлавони шинохтаи сангинвазни кишвар Темур Раҳимов дар мусобиқаи байналмилалии тоскилоҳи бузурги Тошканд рақобатро аз даври дуюм шурӯъ намуд. Ӯ нахуст бар муқобили намояндаи Венгрия Ричард Рипотс ба рӯи татами баромад. ҳарифи Темур ба хотири камфаъолӣ ва ҳамеша дар ҳоли дифоъ будан 3 танбеҳ дарёфт карда рақобатро ба ҷудокори тоҷик бохт. дар даври сеюм ҷудокори гурҷи Адам Акурашвили низ бо дарёфти 3 шидо аз паҳлавони мо Темур Раҳимов мағлуб шуд. дар даври чоракниҳоӣ Темур дар муқобили Кокоро Кагеура аз кишвари Ҷопон қарор гирифт. Кагеура ки соҳиби медали тиллои Париж Гранд Слам 2018 ва барандаи медали биринҷии Мастерс дар соли 2019 мебошад, аз назари тактикӣ беҳтар амал кард ва боис гардид ки дар Golden Score Темур бо дарёфти 3 танбеҳ шикаст бихӯрад. паҳлавони тоҷик дар даври тасаллубахш бо осонӣ бар ҳарифаш аз Финляндия Марти Пумаленен бо иҷрои усули Учимата пирӯз гардид. ҳамин тариқ барои дарёфти медали биринҷии ин чорабини бонуфуз Темур бо ҷудочии 21-солаи олмонӣ Эрик Абрамов рӯбарӯ шуд. дар ин озмоии пуршиддат мутаассифона ҳарифи Темур 2 вазари дарёфт кард ва варзишгари мо мақоми панҷумро соҳиб гашт. Темур барои ҷои панҷум 360 хол ба даст овард ки ин мавқеашро дар раддабандии олимпӣ ҷиҳати ба даст овардани рохати бозиҳои олимпии Токио мустаҳкамтар хоҳад кард. дар вазни ҷамъи 100 килограмм Шакармамад Мирмамадов бо Еней Маринич аз Словения рақобат кард. ҳарифи Шакармамад дар муддати 22 сония бо иҷрои усули Косото Гаке дастболо шуд. дар ин вазн медали тиллоро варзишгари ҷопонӣ Кокоро Кагуэра бо шикаст додани намояндаи Кореяи Ҷанубӣ Ким Сингмин ба даст овард. дар изнаҳои сеюм Эрик Абрамов аз Олмон ва Ким Миньонг аз Кореяи Ҷанубӣ қарор гирифтанд. паҳлавони шинохтаи мамлакат Комроншоҳи Устопирён ки дар вазни то 90 кило дар даври аввал озод буд, дар даври дуюм ҳарифаш аз Италия Ригано Лоренсоро бо усули лад додани даст Уде Хишиги Ҷиҷи Гаттаме таслим кард. дар рақобати шадиди даври сеюм Комроншоҳ бо ҷоизадори бозиҳои Олимпии Рио 2016 ва 2 карат қаҳрамони сабқатҳои Гранд Слам ҷудокори Корея Донг Ҳангвак рӯбарӯ шуд. дар вақти тиллои ҷудочии пурқуввати Корея пас аз иҷрои Учимата имтиёзи иппон касб намуда роҳи варзишгари тоҷикро ба марҳилаи баъдӣ баст, вале ӯ дар даври баъдӣ аз Дон Ҳангвак аз Кореяи Ҷанубӣ мағлуб шуд ва аз ҳаққи идомаи мубориза маҳрум гашт. дар вазни то 90 килограмм варзишгари дигари тоҷик Амирҷони Насимҷон рақобатро дар даври нахуст ба Теодорос Тселидис аз Юнон бо 3 шидо бохт. дар финали вазни 90 килограмм Нагасава Кента аз Ҷопон бо ҷудочии мизбон Давлат Бобонов қу озмуда пирӯзиро марбути номи худ кард. дар изнаҳои сеюм Мамадали Меҳдиев аз Озарбойҷон ва Тод Кристиан аз Венгрия қарор гирифтанд. дар вазни 100 килограмм Тоҷикистонро ду паҳлавон Саидҷалол Саидов ва Мансур Раҳмон намояндагӣ карданд. Саидҷалол Саидов дар даври аввал бо дарёфти 3 танбеҳ аз варзишгари Дания Мадсен Матиас шикаст хӯрд. Мансур Раҳмон қуозмоиро аз даври дуюм бо чемпиони Африқо 2020 Рамадан Дарвиш оғоз кард. дар дақиқаи охири нерӯсанҷӣ ҷудочии пуртаҷрибаи мисрӣ Мансурро дар ҳолати осаекоми нигоҳ дошта бо баҳогузории иппон ғолиб шуд. медали тиллоро дар вазни 100 килограмм Тома Никифоров аз Белгия ба даст овард. ӯ дар рақобати даври ниҳоӣ намояндаи Булғористон Борис Георгиевро мағлуб кард. ҳамин тариқ нишонҳои биринҷиро Батхуян Гончигсурени Муғул ва Музаффарбек Турбоев аз Узбекистон соҳиб шуданд. мусобиқаи Тошкент Гранд Слам хотима ёфт. ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон 14 варзишгар шомил буд. мунтахаби Тоҷикистон бо 2 ҷои панҷум дар байни 71 кишвар дар ҷои 25-ум қарор гирифт. дар ҳисоби умуми дастаӣ мунтахаби Ҷопон мақоми аввалро аз они худ кард.